кишварҳои осиёи марказӣ ҳоло расман зери заррабини ҳукумати иёлоти муттаҳидаи амрикоянд. акнун тамоми молу маҳсулоте ки аз ин минтақа ба Русия ё Беларус содир мешаванд ҷиддан санҷида хоҳад шуд. маводи мавриди таваҷҷӯҳи хос таҷҳизотест ки бо ҳадафи низомӣ истифода мешаванд, аз ҷумла қисмҳои эҳтиётӣ, ҳавопаймо, маҳвора, таҷҳизот барои кони нафт. این تصمیم بخش از تلاش‌های هماهنگ‌شده بین‌المللی برای فشار اقتصادی بر روسیه و بلاروس است. دسترسی روسیه به محصولات مهم برای پایگاه نظامی و صنعتی و حربی و اکتشافی این کشور باید محدود کرده شود. дар баробари тоҷикистону қазоқистон ва ҳамсоя кишварҳояшон ба ин феҳраст чин, ҳиндустон, тайван, имороти араб ва давлатҳои дигар ҳам шомиланд. қаблан президенти қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев дар бораи кӯмак ба Русия барои давр задани таҳримҳо изҳори назар карда буд. вай дар суҳбат бо телевизиони давлатии Россия 24 гуфт: таҳрим аст, мо набояд онро вайрон кунем. гузашта аз ин мо огоҳинома гирифтем ки дар сурати нақзи таҳримҳо иқтисоди кишварҳои мо ҳам аз сӯи ғарб таҳрим хоҳанд шуд. яъне ин хеле кори мураккаб ва ҳассос аст. ин ҳолат монанд ба он аст ки дар байни обу оташ қарор бигирӣ. ба андешаи иқтисодшинос Ҳайдар Алибоев шомил шудани Қазоқистон ва кишварҳои дигар ба рӯйхати Амрико ҷойи нигаронии зиёд надорад. коршинос бовар дорад ки дар сурати содироти молу маҳсулоти таҳримшуда аз сӯи ширкатҳои алоҳида фақат худи ин ширкатҳо таҳрим мешаванд. Алибоев бар ин аст ки аллакай чунин кӯшишҳо сурат гирифтаанд. шояд ширкатҳо ва ё соҳибкорони алоҳидаро барои кӯшиши содир кардани маҳсулоти таҳримшуда таҳрим кунанд. аммо ман фикр намекунам ки барои ин тамоми Қазоқистон таҳрим шавад. чаро? аввал ин ки ба назари ман чунин ҳолатҳо чандон зиёд нахоҳанд буд ва масъалаи то дараҷаи таҳримсозии тамоми кишвар намерасад. дуюм, вақте чандин ҳолат ошкор мешавад, ин метавонад чашми дигаронро тарсонад. то ҳоли ҳозир ширкати узбакии Промкомплект Логистик ягона ширкатест ки барои кӯмак ба Русия таҳрим шудааст. ҳукумати Амрико ин ширкатро барои ҳамкорӣ бо корхонаи радиоавтоматики Русия ва дастрас кардани таҷҳизоти электронӣ ба сохторҳои ҳарбии ин кишвар гунаҳкор медонад. ҳукумати Қазоқистон аллакай аз соҳибкоронаш даъват кард ки дар масъалаи содирот ба Русия бо диққат бошанд. дар ин кишвар ҳоло як хадамоти махсуси тафтишу ҷустуҷӯи маводи таҳримшударо роҳандозӣ кардаанд.